Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз анҳамин хел як печени осонак ва камхарҷро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин печени ба мо лозим аст маска, тухм, шакар, орд, сметана ва желатин, разрехтел, ванилин. Дар аввал мо желатинро мегирем, дар оби гарм анҳамин хел тар карда ба як су мегузорем. Пас он маскаро гирифта бо орд якҷоя мекунем нағзакак. вақте ки нағз якҷоя кардем, разрехителро меандозем, аз болояш як дона тухмро, боз нағзакак якҷоя мекунем то омехта шуданаш. пас он 2 қошуқ сметана меандозем, зуғлаамонро тайёр мекунем. дидем ки орд лозим бошад, камтар орд меандозем. анҳамин хел зуғларо тайёр кардем, ба зуғлачаҳои майда тақсим мекунем. мо анҳамин хел аз қолаб истифода бурдем, метавонед бе қолаб бо даст истифода кунед. анҳамин хел каме дарунашро чуқурак мекунем, мобайнашро анҳамин хел дар тафтон ба муддати 15-20 дақиқа мегузорем. хеле бомазза ҳатман тайёр кунем. дар ин ҷо желатини тар кардаамонро анҳамин хел меандозем, об мешавад. анҳамин хел ҳамаш ки об шуд, мо сметанаро меандозем. сметана, шакар ва ванилинро меандозем то анҳамин хел шуданаш, анҳамин хел ғафс шуданаш мекобем. ҷӯш ки омад мегирем. анҳамин хел печениҳоамон пухт. чӣ хеле ки мебинед каме дам кардааст, дарунаш камтарак холӣ. анҳамин хел аз ҳамон желатину сметанаи тайёр кардаамон меандозем. ва ороиш медиҳем. мо анҳамин хел аз посипкаҳои шоколадӣ истифода бурдем ва аз мондаи ҳамон желатину сметана ман каме какао андохтам. анҳамин хел шоколад мешуд ва ороиш додам. анҳамин хел мегирем, ози мулоим желатинаш дар холодилник ба муддати 2 соат мемонем, 1-2 соат. анҳамин хел намечаспад, беҷон намешавад, хеле бомазза. анҳамин хел тайёр шуд ба ҳамаи иштиёи таом. хайр дӯстони азиз.